ҷавонзани 25 солаи сокини Вахш ки ба дуздӣ гумонбар буд ва иддао мекард ҳангоми бозпурсӣ дар идораи пулиси ноҳия мавриди шиканҷаву зӯроварӣ қарор гирифта таҷовуз шудааст, тибқи қонуни афв аз ҷавобгарӣ озод шуд. Вале мегӯяд набояд бо ин ба қазияи ӯ нуқта гузошта шавад ва мехоҳад мақомот шиканҷагарони ӯро муҷозот кунанд. ӯ ба додситонӣ шикоят кардааст. Қарған арза наистам партофтум барои милисо дина мара дид мафтум намиям хеле каран мара дид гирехтак дежурни буд ном фамилияша гуфт пурсида бакард нагуфт. дар додситонии вилояти Хатлон ба мо гуфтанд ки ворид шудани номаи шикоятӣ воқеан ҷой дорад, вале онҳо гуфтанд ки аз натиҷааш танҳо ба ин ҷавонзан ва вакили дифои ӯ посух хоҳанд дод. Не мара шарм шарам марезонда ҳама ҷода мисол нисбати ман дела кардан бадномум карданан. хоҳиш мекунам ки ҷазо дода шавад барои милисо. ин модари ҷавон замоне ба дуздӣ гумонбар шуд ки бародараш оинаи нилгуни яке аз наздиконашро дуздида ба хона овард ва ба хоҳараш гуфт ки онро ба ивази кораш доданд, вале ӯ ба пул эҳтиёҷ дораду онро бояд фурӯшад. ин зан мегӯяд бехабар аз он ки ин моли дуздӣ аст, ҳамроҳ бо хоҳари мактабхонаш онро дар бозор ба ивази 1300 сомонӣ фурӯхт. ин модари ҷавон ду фарзандро ба танҳоӣ бузург мекунаду ба далели сарпаноҳ надоштан дар хонаи падар бо бародараш зиндагӣ мекунад. ӯ 2 моҳи пеш дар номаи шикоятиаш ба додситонии кул ва бо нусхаи он ба радиои Озодӣ гуфт тобистони имсол ҳангоми бозпурсӣ кормандони милиса барои иқрор шудан ба гуноҳи ба қавли худаш нокарда ӯро шиканҷа доданд ва баъдан сӯзандору гузаронданд ва бо истифода аз ҳолати нима беҳушиаш таҷовуз карданд. иддаое ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ин ноҳия беасос медонанд ва мегӯянд таҳқиқи ҳодиса аз ҷониби додситонӣ ин даъвои занро исбот накард. шиканҷа дар Тоҷикистон аз масъалаҳоест ки борҳо тавассути расонаҳо садо додааст. дар 3 моҳи аввали имсол дар Тоҷикистон 11 нафар аз шиканҷа шудани худ ҳангоми боздошт шикоят карданд. масъулони эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа дар Тоҷикистон мегӯянд дар байни онҳо 1 зан ва 1 ноболиғ ҳам ҳаст.